салом дӯстон ва мухлисони ҳамешагӣ барномаи матриса. Нахуст зароси марказӣ барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гадҷетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан ба мардум пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матриса ин ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел барои онҳое ки ҳисоби китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накарданд ва аз ҳамаи имкониятҳои интернет истифода бурданӣ ҳастанд, тарофаи нави бо номи дар корро таҳия ва роҳандозӣ намуд. ҳамеша дар ҳаракат бош. Интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муошати бештар дар дохили кишвар. ҳама ин дар нақшаи тарофавии дар кор аз Тисел. Тисел боз ҳам муфидтар. имрӯз дар матрица дар хуҷанд маркази амрикоӣ боз шуд. IQ гаджет барои санҷиши чашм бо смартфон. замимаҳои муфид барои истифодаи дурусти компютер. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. айни замон бисёрии намудҳои флагмани смартфонҳои тамғаашон гуногун воқеияти пуркардашударо дастгирӣ мекунанд. Ширкати Huawei бошад боз ҳам ба пеш рафт. Ширкат барои смартфонҳои пешрафта замимаеро куркард намуд ки аз дилхоҳ предмет объекти воқеияти пуркардашуда сохта метавонад. Дар ҳоигаҳи Indiegogo гаджети нави IQ барои санҷиши биноии чашм дар шароити хонагӣ муаррифӣ гардид. Бо ёрии IQ вайроншавии биноӣ ба монанди наздикбинӣ, дурбинӣ ё астигматизмро ташхис кардан мумкин будааст. бинандаи азиз, мехоҳед бештар аз олами хай-тек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали бахши матрица ки бо ҳамкори ширкати Тисел таъсис дода шудааст. хабарҳои ҷолиб аз олами хай-тек ҳамарӯза пешкаши шумост. хонед, лайк гузоред, шаҳр диҳед ва бо дӯстонатон равона созед. Матрица бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. замима барои гузарондани предметҳо ба воқеияти пуркарда аз Huawei. смартфонҳои тамғаашон гуногун воқеияти пуркардашударо дастгирӣ мекунанд. Huawei бошад боз ба пеш рафт. ширкат барои смартфонҳои пешрафта замимаеро баровард ки аз дилхоҳ предмет объекти воқеияти пуркардашуда сохта метавонад. ин замима бисёртар ба смартфонҳои навбаромадаи Huawei дахл дошта номи 3D модераторро соҳиб шуд. замима ҳангоми фаъол шудан аз иқтидори чипсети Kirin 980 пурра истифода мебарад. хотиррасон мекунем ки он махсус барои корд бо интеллекти сунъӣ равона шудааст. бо шарофати ҳамаи ин замима метавонад 3D элементҳои воқеияти пуркардашударо дар худ созад. 3D модератор тамоми камераҳо ва санҷандаҳои смартфонро ба кор меандозад. дар асоси ҳамаи ин маълумот замимаи хатту нуқтаҳои активии онро низ дар меёбад. мисол агар мо лухтакро сканер кунем, дар смартфон метавонем дасту пои онро ба роҳ дарорем. намояндагони Huawei маълумот доданд ки барои гирифтани натиҷаи дилхоҳ предмети сканершаванда бояд баландӣ 15-25 см дошта, қисмҳои алоҳидааш на кам аз 5 см бошанд. бар замми ин дар замима дорои якчанд намуди аниматсия ба монанди ҷаҳиш, рақс, давидан, кунг-фу ва ғайра мебошад. IQ гаджет барои санҷиши чашм бо смартфон. дар пойгаҳи Indiegogo гаджети нави IQ барои санҷиши биноиши чашм дар шароити хонагӣ муаррифӣ шуд. он ба окуляри микроскоп монанд буда ба дисплеи смартфон васл мешавад. одам бояд ба он нигоҳ кунад. ба пайванди смартфон рефрактомери рақамӣ ҳосил мешавад ки барои муайян кардани мушкилоти биноӣ истифода бурда мешавад. бо ёрии IQ вайроншавии биноӣ ба монанди наздикбинӣ, дурбинӣ ва ё астигматизмро ташхис кардан мумкин аст. барои ин гаджетро бояд ба зимма фаъол намуда тести 9 марҳилавиро гузаронид. дар натиҷаи ташхис замима баҳоҳои биноиш ва барои интихоби айнак тавсия пешниҳод менамояд. андозаи таҷҳизот имкон медиҳад то аз хона набаромада чашмро ташхис кунед. ба ин роҳ аз рафти муоилаи
колледжа ташхис карда маълумоти баъд аз омадаро ба пизишк равона кунед. чунин гаджет $35 арзиш дорад, лекин барои гирифтани маслиҳат ва интихоби айнак бояд ба замима бо маблағи $5 моҳона обуна шавед. таҷҳизотро то моҳи марти соли 2019 бояд дастрасии истифодабарандагон гардад. лоиҳа аллакай соҳиби ҷоизаи CES 2019 чун гаджети инноватсионӣ гардид, ки моҳи январ баргузор мегардад. смарт гармкунаки Xiaomi дар пойгаи краудфандинги 34 маротиба зиёд маблағ ҷамъ намуд. гармкунаки электрикии Smartme Electric Heater Smart Edition ба фурӯш намебарояд. ҳамаи захираҳо тамом шуданд. ин таҷҳизот лоиҳаи мувофиқи пойгаи краудфандинги Youpin гардид. лоиҳа назар ба маблағи зарурӣ $3385 зиёдтар ба даст овард. ин дар пойгаи Youpin рекорд ба ҳисоб меравад. гармкунаки нави Xiaomi тафсири беҳтар шудани навъи electric heater мебошад. қаблан ҳарораро танҳо ба таври дастӣ нишон додан мумкин буд. тафсири нав дорои модули Wi-Fi мебошад, ки тариқи он гармкунакро фосилавӣ аз смартфон идора кардан мумкин. инчунин electric heater Smart Edition-ро ба системаи ягонаи хонаи доно ҳамроҳ намуда тариқи овоз идора кардан мумкин аст. саҳми назаррасро дар муваффақ шудани таҷҳизот арзиши он гузошт, ки тақрибан ба $57 баробар мебошад. оё бастаи нав ба фурӯш мебаромада бошад? ҳоло ба ин савол ҷавоби дақиқ наомадааст. ба ту аз ҳама бештар дар кор аст. ту ҳамеша дар ҳаракат ҳастӣ ва ба ту бештар аз дигарон дар кор аст. ту мехоҳӣ комёбтар аз дигарон бошӣ. ба ту бештар дар кор аст. пас дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар дар нақшаи нави тарофаи дар кор аз Tcell. маълумоти муфассалтар бо рақами 290 ё дар сомонаи cw.tcell.tj. Tcell боз ҳам муфидтар. ҳангоми истифодаи интернет баъзан ҳолатҳое мешаванд, ки тамом шудани маблағ ва ё ин ки мегабайтҳоро фаромӯш месозанд. шояд шумо низ ба ин ҳодиса дучор шуда бошед. интернет ба куҷо меравад? шояд мо аз интернет хато истифода мебарем. ин ва дигар масъалаҳо дар маслиҳати муфиди барномаи Матрица. Я нередко замечал, что люди со слабым интернетом или вовсе не имеющие безлимитного трафика, да и я в том числе, жалуются на непонятные расходы мегабайтов. И с данным фаерволом вы сможете отслеживать весь трафик интернета, что, куда и откуда скачивается. GlassWire предоставляет возможность следить за графиком активности расходов вашего трафика. Благодаря ей вы станете намного экономнее, и ваш лишний мегабайт никуда не денется. И там же выводится вся статистика, даже когда вы отходите от ПК. Также в разделе Firewall вы просто нажав на огонек можете просто отключить доступ к интернету для тех приложений, которые вы считаете ненужными, и они не будут лишний раз жрать трафик вашего интернета. Следующее по списку это то, чем я пользуюсь просто регулярно, уже наверное месяца так 2. Раньше писал сценарии для роликов или записывая какую-либо нужную мне информацию, без изъятия я использовал простой блокнот Windows, но Evernote облегчил мне работу просто во много раз. Как мне кажется, если вам нужен идеальный блокнот для важных записей или работы с текстом, то это идеальная альтернатива вашим Word'ам и обычным тетрадкам. Да хватит уже тратить чернила, серьезно, экономь деньги, think about it. Здесь есть и ярлыки, заметки и даже корзина. Создание аккаунта здесь, кстати, простое и вдобавок очень надежная защита. Мне очень приятно работать в Evernote, ибо здесь удобное и многофункциональное редактирование текста. Захотел, просто прикрепил фото или даже записал аудиосообщение, и отправлять отсюда можно прямиком на почту, ну или на Facebook. Кстати, кто-нибудь вообще пользуется Фейсбуком? И также Evernote синхронизируется с мобильным приложением, и работать можно дистанционно, с подключенным, правда, интернетом. То есть, если записал в телефоне текст, пришел домой, а он у тебя уже на компе. В офлайне можно будет работать только уже с платной ежемесячной подпиской, и дается большее место для хранения. Но особого смысла ее покупать я вообще не вижу, ведь надо экономить деньги.
деньги. Ни для кого не секрет, что существует куча программ для очистки ПК от вирусов. 360 Total Security, Kaspersky, Perfectчистка.ru. О, нет, ребят, забудьте про эти все пылесосы, которые забирают твой мусор, оставляют свой более качественный, там, Amiga, Zona и так далее. И по этой причине я начал искать хорошего сотрудника-уборщика для моего компьютера, который будет работать качественно и честно, не покладая рук. И я познакомился с многофункциональной Glary Utilities. Мало того, что вместе с ней вы сможете сделать дефрагментацию жесткого диска, но и также чистку реестра. Если что, в реестре находится немеренная куча разных параметров винды, в основном нужно, конечно, но мусора тоже там всякого полно, поэтому нужно чистить. И наверняка многие замечали, когда у вас багались даже ярлыки на рабочем столе, либо просто не отображались. Так Glary Utilities поможет исправить эту ошибку с ярлыками вплоть даже до удаления ненужных пустых папок на вашем ПК. Ну и конечно настроить автозапуск программ, и вместе с этим вам будет отображать время загрузки вашей Windows. В моем случае это 15 секунд. В общем, очень удобная программа, рекомендую. И последняя программа, которая поможет вам преобразить свою наверняка уже скучную и надоедливую операционную систему Windows StarDock Windows FX. Если посмотреть функционал этой программы, то в ней вы можете понять, что с помощью нее вы сможете добавлять анимации для открытия, сворачивания и закрытия окон, какие будут только вашей душе угодны. В этой программе можно найти разные функции, вплоть даже до скрытия названий ярлыков на рабочем столе. Так что благодаря этой программе ваш Windows станет не только красивый и оригинальный, но и довольно продвинутый. Ну и на этом все. Если вам пригодилась какая-либо программа, то пишите свое мнение в комментариях. дар шаҳри хуҷанд маркази вилояти суғд як маркази амрикоӣ боз шуд. Ин марказ таи беш аз 10 соли охир бо номи гӯшаи амрикоӣ фаъолият дошт. Марказ чӣ навгунӣ дорад ва ба хай-тек чӣ алоқа дорад? Муфассал дар навори навбати барнома. гӯшаи амрикоӣ дар шаҳри хуҷанд бо таҷҳизоти наву муосир ва адабиёти бештар дубора аз нав кушода шуд. дар маросими кушоиши маркази такмилшудаи амрикоӣ Кевин Коверт, кордори сафорати амрико дар Тоҷикистон, маъруф Муҳаммадзода, раиси шаҳри Хуҷанд, донишомӯзону ҳаводорони забони англисӣ ширкат карданд. дар ин марказ ба ғайр аз забони англисӣ ҳамчунин маҳфилҳои мубоҳиса ва давраҳои омӯзиши барномасозӣ ба роҳ монда шудааст. дар маҳфилҳои журнализм клаб дебаты инҳо ба шахсҳо кӯмак мекунанд то ин ки мо инкишоф дием барои таҳлил кардан, барои фикри худро гуфта тавонистан, инчунин боварӣ ба худро зиёд мекунанд ва албатта забони англисиро инкишоф медиҳанд. шароитҳои муҳайёт аз ҷумла китобҳо, видеодискҳо, ҳаргуна бозиҳо, боз мейкер спейс дорем ки дар он ҷо талабагон асосан писарбачаҳо ягон чизҳои нав месозанд. барои мо ин хеле шавқовар аст. донишомӯзон бештар дар гӯшаҳои амрикоӣ ба забономӯзӣ таваҷҷӯҳ доранд. масъулони сафорати амрико мегӯянд гӯшаи такмилшуда имкони бештар дорад. имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аст. мо хурсандем ки ҷузъе аз ин иқдом ҳастем. донишҷӯён дар ин ҷо метавонанд бо истифода аз шароит тароҳӣ биомӯзанд, ҳунарҳои дастиро такмил диҳанд. агар хоҳанд дар оянда дар ин самт тиҷорат ба роҳ монанд, ин марказ кӯмак мекунад. ҳоло 7 гӯшаи амрикоӣ дар шаҳрҳои Кӯлобу Бохтар, Хоруғ, Хуҷанд, Ғарб, Исфара ва шаҳри Душанбе фаъол ҳастанд. солона садҳо донишомӯз дар ин марказҳо дониши худро зиёд мекунанд. дӯстони азиз, дар ҳамҷо барномаи матриса ба поён мерасад. агар шумо чизеро нафаҳмидед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед, роҳ дода нашавед. ҳамаи маълумотро шумо метавонед танҳо дар медиапортали тирозбахши матриса, ки бо ҳамкории ширкати TCL таъсис шудааст, тамошо намоед ва ё хонед. дар охир низ хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матриса ширкати TCL аст. ширкати TCL барои онҳое ки ҳисоби китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накардаанд ва аз тамоми имкониятҳои иҷтимоии интернет истифода бурдани ҳастанд, боз як тароҳаи нави бо номи даркорро таҳия ва роҳандозӣ намуд. ҳамеша дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. ҳама ин дар тарофаи нақшавии даркор аз TCL.
فیصل بوسه مفیدتر. نشر نوی برنامه ماتریس را شما میتونید تنها پس از یک هفته در همین روز و در همین وقت و ساعت تماشا نمایید. با شما بودم راوی برنامه الهام بوبویف. خیر.